ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардими ютуб, мардими сарбаланди тоҷик, ҳама каса созен. Ирӯз 24 ноябри соли 2024 ба хотири шумо навор кардем. 16 минут навор то охир тамошо кунен. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар ҳамин WhatsApp рӯй кунен. навори банда реклама карда фурӯшта мегузорем ва ҳатто метонем хонаҳотон рафта живой навор кунем, бари тамошобинӣ пешниҳод бикунем. ирӯза наворда ҳастай квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз Ленский район, аз Ҳисор. хоб аз дохили Душанбе бисёртар ҳастанд. баъдан аз Регар хонаҳои заминӣ аст, аз Ваҳдат хонаҳои заминӣ, аз Ҳисор хонаҳои заминӣ, аз Ёвон, аз Вахш ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон баъри шумо то охир тамошо кунен. Якда якада хона дар кор аст. заминҳои фурӯшӣ ҳам дорем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк бизанен ва дар канал подписатсия кунем. бачако мо навора бошем, сар мекунем, навора то охир тамошо кунем. азиз ака мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада аренда квартира дар курай як хонага аз тарафҳои жилмасив 9-7 километр боша. агар дар WhatsApp мон занг бизанем, мода срочна то ҳамин числаи 8 мега мода квартира дар курай. хоҳиш кардан ки кадоми медона, кадоми дора дар ҳамин WhatsApp ма занг бизана. бачако бетараф набошен, кадомитон дорен ин хеле шансо кам мешавад ва дар канали Саудо ТВ мешавад. хеле эълонро фақат мо мекунем. мақсад кадомитон дорен ҳамин шахсията занг занен. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор 2 ҳуҷра 6 сотих замин масоҳат дорад ки бо нархи 220 000 сум фурӯхта мешавад. ана ҳамин хонаҳое ки мебинен, ин ҳамин савдо карда мешавад. барои тамос гирифтан рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-шон кор мекунад, занг бизанен. шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, маҳаллаи Уртабуз, дукомната 6 сотих масоҳат, бания, кухни, ошхона, як кладовка дорад, колодесам дорад. мақсад 4 тонага колодес барои об, водопроводам дорад, свет ҳастай. забор, дарвоза, маҳкамаи маълумоти продустон. худотон бо ҳамин рақамҳои Тоҷикистон дастӣ ҳай ё ин ки рақамҳои Русия +7 952 WhatsApp шоне аз умми канали мо Саудо ТВ ҳозир занг бизанен. дӯстони азиз, лайкотона чанд қа метонен бимонен. мегзарем ба дуюмин эълони ирӯзамон. замини фурӯшӣ роӣ кардан ки як хона ҳам дорад. дар шаҳри Ҳисор деҳаи Лолагида қарор дорад. ин замина метонен дӯстон хона кунен, зиндагиам бикунен, чунки замин барои хона иҷозатнома дорад дар дохили деҳа. дӯстони азиз, 100 000 сомон нархи замин, 6 сотих замин дорад. WhatsApp-шон ахираш 6810 занг занен. мега канали ов 80 ё ки 100 метр дурай. ай пеши канали ов то дуруни замина шланг овардагиай, ним мошин сангам дорад, боз арзон ҳам мешавад. кадомида дар кора бачаҳо азиз, ина марамат ҳамроҳи соҳиби замин занг занен. ана и шлангаш, насосаш падарка. дӯстони азиз, барои шумо метонен занг бизанен, замина ҳозир харидорӣ бикунен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар Московский област, райони Павло 8 сотих замин дорад. 6 дар хонаи фасон кардагӣ. нигоҳ кунед хонаҳо чӣ хеланд. нархаш боша 8 миллион рубл. рақамҳои дастии Русия, рақамҳои WhatsApp-и Русия, рақамҳои WhatsApp-и сетта рақами дастӣ, мақсад WhatsApp ҳам доранд. якм ошёна мега 2 дар хона, ванна, ҳоҷатхона, кухни дорад. Telegram ҳам дора рақамҳо. дар наздикии хона 2 санаторияи хубам дора. мега алишам мешавад. ҳамин хонае мебинен 8 миллион рубл. хонае боша дар Душанбе боша, или квартира ҳам боша, сехонага боша, мега мо алишам мекунем. инаи хеле шансоро дӯстон аз даст натен. кадомида дар корай, ина марамат аз умми сомонаи ютуби Саудо ТВ занг занен. хона, мошин, квартира, заминҳо боша, агар дар WhatsApp мо ки дар аввал дар охир мондагай
рӯй кинен дар тикток, дар ютуб, дар инстаграм реклама када фурӯхта метавонем дӯстон азиз. Худмонам рафта наворш мекунем, рекламада мегзорем. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷамоати 4 гул теппада қарор дорад. масоати умумии ҳавлӣ 3,7 сотих замин дорад. нархаш боша 520,000 сомонӣ мега. 3 хона, 1 калидор дорад. барои тамос рақамҳои 3344 ватсапай. ремонти хона чӣ хеле мебинен замонавӣ, ба чизу чораш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳо боша 100%. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нарх ба сумми тоҷикӣ 520,000, ба доллар боша 48,000 доллар, ба рубл 4,160,000 рубл, ки бо савдо ҳам мешава. марама дӯстон, шанса аз даст натен, ҳозир занг бизанен, бихарен. 3,7 сотих замин масоҳат, 3 хона, калидор, ремонти фасони просто хона бомба бачаҳо, ремонти зур. лайкҳоро монен, пабраски чанг метонен лайк монен, дастгирия зиёд кинен, хонаҳоро зиёдтар мемонем. панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната 4,5 сотих замин масоҳати умумии хона. хона дар ноҳияи Вахш қарор дорад. бачакҳои Вахш ҳамҷо ҳастен, дар комментара ҳатман қайд карда монед. 235,000 сомон нархи хона. барои тамос рақамҳои ватсап 4571 занг мезанед. ин ами ҷа хона 2 тараф, 3 тараф, 4 тараф маҳкам кардагӣ. 3 дар хона ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ ба 4,5 сотих замин масоҳат савдош мекунем. хонаҳо мақсад ремонтошон бад нест, фасонхушу мақсад дар расм овардагӣ ҳастай, худотон бинен. ин ами хеле хонаро ремонт кардан. шароити зиндагӣ кардан дорад. об, барқ мақсад ҳастай. ҳуҷҷатам дорад, ҳуҷҷатош 100%. маълумоти пурра оиди хона рақамҳои 4571 ки ватсап шонаи ҳозир аз умми канали мо Савдо ТВ дӯстон занг бизанен, маслиҳат када бигиренша. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат. аз Ваҳдат бачаҳко беҳад бисёр хоҳиш мекунанд. хеле ки тамошобинам аз Ваҳдат бисёрай. чем дига районҳо ва шаҳрҳо аз ҳамин Ваҳдат эътибор метем, бисёртар тамошо мекунанд. ба ҳамин хотир бисёртаракам роҳӣ мекунанд, баъд бисёртар наворам мекунем. 4 комната 6 сотих замин масоҳати умумии хона. шаҳри Ваҳдат деҳаи ҷавононда қарор доштааст, ки бо нархи 250,000 сум нархаш пешниҳод шид. барои тамос рақамҳои 4447 ҳозир дӯстон занг бизанен, маслиҳат када бигирен. кадомитон хона рӯй мекунен бачаҳо, квартира рӯй мекунен, ҳамин телефонҳоро баракӣ бигирен, навори тоза кунен, рӯй кунен. агар хоҳен худмон рафта видеонаворш мекунем дар тикток, ютуб, инстаграм рекламаи фасон када бе ягон посредник савдо када метавонем дӯстон. кадомида эълон дар кора, замин дар кора, хона аренда, комнат дар кора, дар ватсап мо нависанем, эълон мекунем, мардум зангтон мезанам. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳафтум 4 ҳуҷра 6 сотих замин масоҳат. тамошо кунем бачаҳо азиз. шаҳри душанбе деҳаи Гулбоғ ҷамоати Чорбоғ. ҷамоати Чорбоғ 250,000 сум нарх. рақамҳои дастӣ 8112. хона срочно фурӯхта мешавад. срочно фурӯхта мешавад дӯстон азиз. 4 дар хона кухни, ҳаммом, боз арзон ҳам мешавад. харидори конкрет мебошад. 6 сотих замини назди ҳавлигӣ 25 сотих боғ дорад. бо квартира новостройка ивазам карда мешавад. кадоми ҳамихелӣ маслиҳату қатъи хонаҳотонам мефурӯшен, алиш мекунен, ина рақамҳои 8112 занг бизанен. бачаҳо азиз, лайкҳоро монен. ами Савдо ТВ фақат навор мекунад барои шуморо. ин навори моро ягон англис, ягон
китайс ё гагон турк тамошо намекунад бача азиз. Фақат мардуми тоҷик тамошо мекунад. Лайкора бичқин. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳаштум 4 комната 10 сотих замин масоҳат. ленинизм адрес шаҳри Турсунзода 200,000 сомонӣ. ина хона марамат дӯстон занг занен. хона дар назди ленинизм станса 3 дар хона. хоб як веранд 4 хона ҳисоб мешавад. хоб 3 дар хона мега 6 ба 3 ҳай. веранд бошад 9 метр. ошхона мурғхона ҳам доштааст. ҳоҷатхона гирди хона семенблок катӣ мега девол мақсад маҳкам кардагӣ. дарвоза ҳам мега ҳамаш тайёракай тапа тайёрай. хулас барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтарин. 200та нархи хона ки бо савдо ҳам мешавад. худотон бачаҳко оиди ҳар як хона соҳибхона да занг бизанен. бисёртар мо да занг мезананд ки бародар ҳамин хонара чӣ хеле кинем, ин хона дар ки ҷой, чӣ хеле номероша ҳеҷо биёем. ҳамин таги нархҳои ҳар як хонада мо рақамҳои соҳибхона мемонем бача азиз. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ детажа 3 ҳуҷрага масоҳат шавнен беҳати бад бисёбдай 1 сотих масоҳат. камтарака бача азиз. қай бо худотон медонен 310та инсоф ҳам дар кораи камтар бача азиз. 310,000 чизе ки ҳастай открита мегем. барои гирифтан 4 та як ахири рақамоша метонен занг бизанен. масоҳат мекунем маъқул боша мегирен. хонаҳо падабои тапа тайёр саб сафеди фасони хушрӯ кардагай медроен проса зиндагиро сар мекунен. срочна фурӯшӣ. варзоб ҷамоати чорбоғ ноҳияи варзоб дуэтажа. ин ҳамин хона мебинен срочна фурӯшӣ. масоҳат шамиқа ки 1 сотих замин дорад. ҷои зур ҷои обод. ин ҳамин хонаҳо дӯстон азиз ин ҳаминҷа қарор дорад. худотон бо масоҳат кунен маъқул боша занг зада бигирен ша. баъдан дар комментария бисёри бачаҳо менависонанд ки хонаҳоро беҳад қимат навор мекунен. ҳамин хеле бачаҳо роӣ мекунанд. соҳибхона чизе ки мон ҳаморо мо маҷбурем бигем бача азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ боз дар душанбе 4 як корон 5 комнатага хона. ҳавлера бинен чӣ хел фасон. дарвоза маҳкам. хонаҳои фасон замонавӣ кардагӣ. душанбе дар 4 як корон. масоҳати умумии хона боша 4 сотих замина ташкил метавад. срочна мега мефурӯшем ови шаҳрӣ дорад. постоянӣ дар тарафи 4 як корон 5 дар хона дорем мега. чойлоби ангур ҳавли ҳам хесастаяни хонаҳо ҳам хеле ҳолат. касе ки мегира бо камтар савдош мекунем. ҳозирашта 420 мегем муомила ҳам дора. дар комментария агар битонен ҳами савду тв ба пеш нависонен гарани хирсан мешем. аз куҷо то чанд сума шумо да хона дар кора дар ҳамун комментария ҳатман нависон намонен. бачакҳое ки хонаҳотонро аренда метен мақсад квартиран дар кортонай ё ки заминотонро мефурӯшен заминтон дар корай. хулас оиди ҳама дар ҳамин ватсап мо дар аввал дар охири навор мондагай нависонен эълонтон мекунем бача азиз. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. квартира 11 астае ки дукомнатага квартира дӯстон азиз 8 этаж 65 квадратный метр исмоили сомонӣ шаҳри душанбеда қарор дорад. 260,000 сомонӣ 2 ҳуҷра. ака сабаби хеле хонаҳои коробкара камкам мондан дар чия дӯстон. бисёри бачаҳко мақсад зуршон намерасад. худошон ака чӣ хел бигем устоки ҳастанд. мегиранд худшон ба хоси дилшон ремонт мекунанд зиндагӣ мекунанд. ба ҳамин хотир хеле коробкаҳои арзонтарошо мебинем ки аз душанбе темболи бисёртар хоҳиш мекунанд. ба ҳамин хотир навораш мекунанд бача азиз. срочна хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри душанбе назди бозори меҳргон. садиқ мактаб маркази савдо дар назди бино ҳаст мега мебошад. иваз ба мошин занг назанен илтимос алиш намешавад. иваз мақсад ба мошин намекунем. толка ба сум 260 камтар савдо мешавад. худотон дӯстон маъқул бошад занг бизанен. касе мехара мақсад бо худтон ба хос дил ремонт мекунен зиндагиро сар менен. ба 12-мин квартира мегзарем дӯстон азиз.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатага квартира 1 метр 35 квадратный метр. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 295 000 сомонӣ нархи квартира муайян шидагӣ ҳастае. Мяскомбинат мега пушти балнисаи кожнинда қарор дорад. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ҳамин ки 1 метр 35 квадрат 295 дӯстон. нархам нархи созай камтар қиматакай, леки сади накунен 1 метр боз нархшам қиматтарак ҳастае. хулас мегирен, просто зиндагиро сар мекунен. чизе ки ёфтем, чизе ки рӯйимон кадан, чизе ки хостен, нафарое ки эълон хостен, вошам гуфтем замин дар корай, хона дар корай, бачакое ки рӯӣ кадан, ҳамаша хулас ҳамирӯза наворда дӯстон эълон кардем. чизе ки дорем баъдан бо мудда рӯӣ кунем, навори баъдна реклама када фурӯшта мегузорем. хонаҳотона метавонем дӯстон живой навор кунем, реклама фурӯшта бигузорем тикток, ютуби, инстаграмда чанқа метавонем бачако дастгирӣ кунем. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар корай, дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.